дар маросими ифтитоҳи рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистону Русия аъзои шӯрои федератсия, вакилони Думаи давлатӣ, намояндагони ҳукумати Федератсияи Русия, роҳбарияти Вазорати корҳои хориҷӣ ва дигар намояндагони мақомоти давлатии Федератсияи Русия, сафирони кишварҳои хориҷӣ, намояндагони созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ, аҳли илму фарҳанг, инчунин ҳамватанони муқими Русия иштирок намуданд. зикр карда шуд, ки баргузории рӯзҳои фарҳанги Тоҷикистон дар Русия ва Русия дар Тоҷикистон бо иштироки ходимони фарҳангу ҳунари ду кишвар ба як анъанаи нек табдил ёфта дар таҳкими дӯстии халқҳои мо нақши муҳим дорад. Сипас консерти калони устодони санъати Тоҷикистон оғоз шуд. дар он барандагони озмунҳои байналмилалӣ, ҳунарпешаҳои халқӣ ва хизматнишондода, овозхонҳои маъруфи эстрадӣ ва навозандагони асбобҳои мусиқӣ ҳунарнамоӣ намуданд. ҳунарнамоии моҳиронаи гулдухтарони ансамблҳои рақсии гулрез ва зебо ба дили тамошобинон фараҳу шодӣ бахшид. барномаи пурмуҳтаво ва ҷолиб, ки аз ҷониби ҳайати эҷодӣ омода гардида буд, ҳозиринро бо фарҳанги пурғановат, мероси маънавӣ, санъат ва анъанаи беназири халқи тоҷик ошно сохт. мусиқии ноби тоҷикӣ, оҳангҳои дилнишин ва рақсҳои зебои духтарони тоҷик аҳли нишастро дар фазои зебогӣ ва пурнишоти Тоҷикистон қарор дод. дар тулури театр намоишгоҳи мусаввараҳои рассомони боистеъдоди тоҷик, инчунин маҳсули кори ҳунарҳои мардумии Тоҷикистон ба маъраз гузошта шуд. баргузории рӯзҳои фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қаламраи Федератсияи Русия шаҳодат аз он медиҳад, ки миллати тоҷик дорои таъриху фарҳанги ҳазорсола буда. Ба ин васила мо метавонем, ки дар арсаи байналмилалӣ фарҳанг таърихи ташаккули маданияти халқи тоҷикро ба ҷаҳониён нишон диҳем. рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистон дар Русия бо баргузории барномаи ҳунарӣ ва дигар чорабиниҳо дар толори давлатии консертии ба номи Бошқирдистони шаҳри Уфа рӯзи 26 октябри соли ҷорӣ идома меёбад.